Салом алейкум, мардуми ғариби тоҷик. Номи ман Аюб. Умедворам, хуб ҳастед. Ҳар рӯзи ҷумъа барои посредникҳо соатҳои 18:20 бо вақти Москва эфир даем. Метонем бидурем, 10-15 минут гап зад. Чӣ гапе ки мезанишон, ман дастгирит мекунам. Натарсем, мо ғулом нестем. Ёда кор кардем, пулмона бите, капектона срох кунем, капектона срох кунем. Бубро, ному фамилияша бигӣ, ай кадом шаҳри ноя, падараш ки аст. Нотарсида, шеринар, нотарсида. Пусть тамоми мардуми тоҷик бидонаш, ки аст ин ҳаромхӯр. Ранги ман натарсен. Ӯ посреднике, ки 1% аз муҳоҷир пул мегирад, ман дар ному фамилиям отчество туфгаӣ ҳастам. Ҳаромхӯро, натарсен дига, ягон тат натарс.